Салом алейкум, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Бисёртар подписчикҳо хоҳиш карданд, ки як суруди хитоӣ бояд бухонем барои мардуми ғариби Тоҷикистон. Як суруди хитоӣ баҳри шумо, бародарони азиз. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Як суруди хитоӣ барои шумо. Ташаккури зиёд, ниҳо плуҳа. Меган ҳамин тозагӣ гарави саломатӣ меган. Фаҳмидӣ, ҳамин мошин кати ку ҳамин чирки муро гаи меқапата. Тозаак букура ҳеч кара меқапата. Кучка, ҳамин як саволе дорам. Чӣ савол? Ту занта дӯст медорӣ ё мошинта? Чия? Мошинта дӯст медорӣ ё занта? Яка. Я мардаи капакор, зону мегани чӣ саволай? Ма занна дӯст медорам. Чӣ ба ки занта дӯст медорӣ? Охи ҳамин зан ҳамин хона медои, либосако тоза, ҳамаи чӣ авқот авқот тайёр. Инам занам дӯст медорам. Ман мошина чӣ мекунам? О, ҳамин мошинам ку мебаратаюсу мебиёратаис. Ранги зантай. Аки занша дӯст медоштай мошинша. Не чӣ ба? Эй, брата, як гап мегӯм. Охай мошина ай зан май. Боби! Иҷо биё ту. Боби! Ноодам, иҷо биё. Боби! Иҷо биё гуфтаам туро аз мо бақабом када нишон дадам. Иҷо биё, иҷо биё. Боби! Эй, ҷо. Бигираш. Аз ман нишонатам та иҷо биё. Аввал бифаҳмем чӣ гап шида. Ҳозибе, ҳозибе ту, ҳозибе. Бес, бес, духтар мо, бес. Якдам бес, якдам. Не, якдам бе чӣ гап паё хиам бечора чӣ гуноҳ карда? Аламу ки мешто боби? Навераи май. Ҳамун навераи тай? Ҳа, ҳа. Анами значит худа дар кор буди боби. Не, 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 ма туда дар кор. Не, ма туда дар кор нест. Дар кор ҳастӣ. Чуа? Навераи ту на тамиз дора, на одоб дора, на ақл дора, на фуросат дора, на тарбия. Фаҳмидӣ? Чӣ гуноҳ кардай? Дар байни ана му қадар одам ку, анаму ҷудо мара қапид, ай анами ҷи рӯй мекуна қариб бақ кард. Мара шарманда кард дар байни ҳама. Фаҳмидӣ? Ма бақапум шу ку. Не, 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 бес, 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 духтар мо, ту барои ҳама зиқ шидӣ. О, мара шарманда кард вай боби. Бес, бес, ҳилаш ҳаст. Чӣ хеле ҳаста ҳилаш? Ҳозир ма ҳамон кучкаро фиреб карда байни одамо мебурам, ана там биё ай ҳаминҷош пох кун, меша баробар. Биё, биё. Ҳала иҷара хонаву дар мегам. Чӣ хелай хона? Маъқул шид? Хушрӯ, хонаи хушрӯ. Хона, хонаи хушрӯ, хонаи хушрӯ. Ана ми хона насиб боша айта мешава. Агар ки отаву очата хонаи мо хостгорӣ роҳӣ кардӣ, ҳамин хона айта мешава. Чӣ хелай хона маъқул шид? Хай кай насиб боша очата роҳӣ мекунӣ? Хай рӯзои наздик мегӯ. Роҳӣ мекунӣ, а? Зур мешава. Ҳамин тӯй шава, ку зур мешава, да. Тӯи тамошо мешава, зур мешава. Чӣ? Кияй? Ҳа? Я арус вай, арусам. Арусат? О. А ма кием бад? Ту худат ки? Ай, о ма занат мешам. Чӣ? Занам? Ҳо, 4 сол шида ки зан дорӣ. И кияй? Ту зан доштӣ? Ман намедонам чӣ хел зан. Э, аблаҳ. Бахшиш, бахшиш, духтараки хушума дар хона зан доштам, ман намедонистам. Марҳамат. Ман зан доштам, бахшиш, бахшиш. Мебахшед. Майли хан. Арусум. Эй! Кияй? И арусум. Ман гӯш кунем, бумон ҳамара. О, ма ту чанд қаша зану шуем? 4 сол. 4 сол? Ва! Ман нафаҳмидам ки 4 сол ман зан доштам. 4 сол шуд мо зан шуд. Мемири ҳаму доруҳои склерозта бихӯрӣ. Доруи чия? Склероз. То оли як рӯз хута падарка мекунӣ ягон касда. Во, ҳоли ман бо склерозум? Ҳо. Дарди сар? Дар як рӯз 3 та хушхабар. Ҳоли бо ман склерозам буда, бо занам доштам. Ман нафаҳмидум. Э, занак. Ҳоли ному чияй? Э, номи ман ай сарут бумона. Вай, қа номи дуру дурост буда. Э, тоба, тоба. Мешава, рафтем. Тамом. Мара гӯш кунед. О, тез кор кардан бигире ки ҳозир раис меоя. Вақти оилӣ кард. Тамом. Шумо кор накунед, ман иҷара худам рост кардан мегирам. Тамом, ман урундай. Опа. О. О. Бибин, камтара. И ус рафти, тоба. Хашит Тамом. О. Иша рост кардем, иша. Дӯстон. О! Чӣ хел шуда кор? Ассалому алайкум. Раис бобо чӣ хел? Салом алайкум. Яга созем хубе. Ҳеҷ не, ҳамиро рост кардасем, ин ҳамин деволаро рост кардасем да. Мақсад насиб боша, дим этажда мегзарем. Иҷа бист. Лавай, лавай. Гӯш кун мана ҷура. Лавай. Ман аллаузум гаштам. И ойлук моно мети? Метум. Ҳа? Хонаро чапа кунен, ай нол кулула бисозем. Хонаро чапа? Мардак, читари кулула? Чоркунҷаш беста. Чоркунҷа рост мега, чоркунҷа хушрӯ мебиёя хона. Нахо кулула хона кулула намешава. Усто. Лавай. Ман гуфтестам ки Хона чоркунҷа наёя, хонаро чапа кунед, кулула кунед. И пул сохтагӣ там метум, кулула месозӣ, бо ӯ шам пулшам метум та. Чапака айнол кулула. Не, чоркунҷа. Ҳай, чоркунҷа бисоз. Чоркунҷа бисоз, ремон ку. Рост мега, янга рост мега, ами чоркунҷа тамом шуда, ака нахубу чапа кунем шо. Янга рост мега? Рост мега. Пул мил нест. Ҳа? Э, янга ӯ субе, иҷа биё ака, мардако гайгам мезай, қатъи наша. Мана гӯш ки, кулула? Кулула. Тамом, кулула. Шоги, чапа кунем, чапа кунем. Гӯш кун мана, поли чапа кунем, чоркунҷа, чоркунҷа вообще наёя, ягон кунҷ надошта боша, кулула биёя. Тамом, ҳоз ман шогирдон, як секунда, янга буро ки тай девона намонӣ, буро биё. Мара гӯш кун, ҳами ҳама чиро ман мекунам, майли. Гап нест ки агар ман чапа кунем чоркунҷа, лекин ҳами сабаби кулула кардани мо дар чия? Кучка, мегӯянд ки айдимин зоғ бурам нулут дастиалои мезанам. Рост мегирӣ, рост мегирӣ. Медонӣ чӣ? Хиштомани ман телефон карда, мегӯяд ки бачаам, ман хона надорам, нахоҳад ки ту дар як кунҷи хонаат мара ҷо натӣ. Хонаро кулула бисоз ки кунҷ надошта боша. Ҳамин як зани гӯшакам дара кӯи кади бидава биёя пешвозат бигира. Охи чӣ зану шиня занак ҷа биё хонеси. Соат дуи шав шид, ду рӯз шида ки дар хона нести, дар куҷо мегардӣ ту? Ду рӯз шида дар берун хади ҷуроон будам занак, чӣ гап? Ду рӯз? Чӣ чи хеле чияи? Оли ба ҳамин мезанумуд? Не, чума? Ду шав мара хов намебара. Чума хов мерафти охи? Мара гӯш кун, ай ки ҷои омадӣ ку, ана муҷа бура. Чӣ ба намемонӣ? Ман хонаи худам омадам. Намемонумуд, буро, бура иҷа. Ман тура хона намемонум, буро иҷа, бура. Ай ки ҷои омадӣ ку, ана рост ана муҷа бура. Ай ки ҷое будум ана муҷа бура? Ҳо. Намемонӣ хона будро? Намемонум, ман хона тура дуромадам. Хайр занак, фикр кун, ҳолиам дер нашида. Ҷурон дар поён истодагиай. Мерам аганим. Э, не, не, мардакҷон, бес, бес, дилум ба ту сӯхт, набуро ки зимистон хунукай. Мардакҷон, дилум ба ту сӯхт. Ту медрои хона, не ки ба як шарт. Во, ба кадом шарт бо? Ман як чистонтон мегӯм. Чӣ мегӯй? Чистон. Ман туда талабаям, мара чистон мегӯй. Агар ҷавобша ёфтен, хона медроен. Агар наёфтен, аммо ду рӯзе ки дар ки ҷое гаштен ку, ана муҷа мерен. Наёфтум берун мебуром? Наёфтӣ берун мебуроем. Бугӯ чистонта. Як ҳайвонай, болои девор мегарда, чор по дора, ду гӯш дора, хоб хоб, думи дуроз дора. Хоб хоб. Мяу мяу мекуна. Дар сари деворо мегарда, мяу мяу меган. О, чиай? Чорта поча дора? Бо чӣ дора? Думи дуроз дора. Думи дуроз дора? Ҳо, ду гӯш дора. Мяу мяу сари девор, дута гӯш, думи дуроз. Ҳа, зана хиёл кардӣ ки ман намеёвум. Ёфтум. Чия? Ёфтум. Гов. Чӣ? Наёфтум. Хай наёфта бошу, ман мерам. Э, не, не, мардакҷон, ёфтӣ. Ёфтум? Ёфтӣ, говай, говай. Як рӯз боша, ду рӯз боша, кай ки обед бирави, дими мара сахт меқаба, мара қатид обед бар, мара қатид обед бар. 10 сум, 15 сум медорам, ам сер мекунам, намекунам. Кай обед бирами айдин ман, кай обед бирами айдин ман. Мугамбо. Обед мерем. Не, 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 чӣ хеле обед мерем? Обед соат на 11. Ҳамин мара отам гуфта буд ки соатҳои 11:10 тахта дар хона бигӣ. Ха, тамом, мерем пеш отати мерем. Не, охи, як проблемаи семия, хонагӣ омад, хонагӣ омад. Хама проблема чӣ, ма қай ота чақчақ када пироче гуфта мешинем. Не, хай ака гуфт ки хай оилаи химон аю худа уҷа. Он отамай, очамай, ҳамин чизи химон аю, ҳамин семия, семия, проблема семиявӣ ай. Аммо ман мерам ҳал мекунам. Хай баъд бо занг мезанем, охи мебинем бо. Майла. Молак, молак дар ном пон худ ба худ меёре ки бишава. Хай мебинем, ҳами шанса мебинем. Бит занг мезанам, медонӣ ки чӣ хелеам. Мугамбоҷон, паноҳ ба Худо. Ман гап нест. Ман. Хай. Ман. Чинам сағираи бахиле агар як рӯз ҳамин пишти ҳамин мақсад ман рост меёфтам, мехӯрдам. Абин баки рӯз бахилиша мара бо намебара гуфта ягон чӣ мехӯрам. Ман ризқи хма мехӯрам, чӣ бахилӣ мекунӣ? Алло, сози дугонҷон ағзе? Меша, раҳмат. Ами парк омадам русуми қалинга додана домочавандара надидам оли. Ку бинамаш ябора баъд чӣ кунам бозор мерам. Овад гонҷон қатиё ча мерам. Не, надидамаш, ку бинамаш. Салом алейкум духтари хола. Бахшиш ғам надодам, нороҳат накардам. Телефонтона дар кисатон монед. Ман ҳама домодшаванда. Созе, саломатиё. Ҳама тараф тинҷа, зиндагият хуба. Худо бошӣ, сарбаланд бошӣ. Хеле мара гуфтан ки парк добро. Сини шумо чӣ гуфта таъриф кардан? Гуфтан ки домод ба фикр гуфтан офис дорам. Ман офис надорам, як квартира. Ба фикр гуфтан домод Лексус дорам. Ман Лексус надорам. Троллейбус қаймат фаҳмҷара. Ба фикр гуфтан ки домод соҳиби ҳамаи чи ҳастам. Хеле хулоса зиндагӣ ҳамаш нағз мешава, ҳамаш хуб мешава. Хеле хулоса духтари хола ман бача бад нестам, не ки ба ҳар ҳол ана хеле чӣ хел бигӯм, намедонам ки ин хел бифаҳмам ё ӯ хел. Намедонам ин хел бифаҳмам, ӯ хел чӣ хел бифаҳмам. Шаф накун, мақсади гапта бугӯ, чӣ мақсад дорӣ? Не, мақсад ҳамин ки духтари хола. Ман ҳам очам занг зад ки хайм короя камтар хато шудага, гуфтан ки ҳамун пули қалинга харид накарда, бира ай дастшон бигӣ биё. Чӣ? Гуфт ки туи админ ки пули қалинга битангу бигӣ биё. Баъди чӣ хеле мешавад? Хай ман намедонам, хеле гуфтан ки бахшиш, бахшиш. Мара исолам занг намедодям. Ма бигӣ ҳамин пули қалинга бира дига набинам. Мал хел кади бо мара мебинӣ? Бо кадом дугонаем дар байн дуромад ки туи админи чӣ? Ҳами духтар боша, ба хаёлам. Ассалому алайкум, духтараки хушрӯ. Шумо айза ном доред? Чӣ кор доред? Ой, қагизала буден шумо. Духтараки хушрӯ. Манам ӯ очам рӯй кард ки гуфт ки дар духтарак дар боғ шуморо интизор. Ман барақа пеш шумо омадам ки ман қад шумо во бихӯрам. Ҳамун домодшаванда маям. Чӣ? Чӣ хел домодшаванда? Оз як чомад пул мула гирифт рафт бурд, ки ҷо пайдо шидӣ? Во, ки ҷо рафт? Вай пама ай ба қарз гирифта будам. Эх, дое, ами мардак да ма айрон мешам. Ами як кор гуфтан, дара брам кора ки биё, 2 соат шид ки ӯ нестай. Хаёли ту биё, ма тара зинда гур мекунам. Now, now. ҳамин қамегум дар якам этаж хона бинем намешуд то инҷо рӯй. Э ҳози ӯ биёяку ма чашмоша аз сараш меканам ҳози бес. Во омад. Анаку ма тара зинда гур мекунам. Занак! Бо занак! Оли, ма қавли тура мекунам. Иҷа биё, иҷа биё. Занак, чӣ гапе ту инҷа? Чӣ гапе? Ту дар киҷо будӣ? Ман тура киҷо рӯй кардам? Намедонам киҷо рӯй кардӣ занак ман. Сари нон 2 соат чӣ дар киҷо мегардӣ? Нон, а нон. Ҳо. Занак, ман нон дар рафтам. Ҳамин тайтаи берун рафте савдо тайтаи дом. Баъд? Баъд дугона тайку фара. Баъд чо кадай? Ҳамун мара айболо файр ка кучка гуфт лаббай. Гуфт хона биё. Ада айс хонашон рафтам. Дар айдурут қалф кард. Чӣ ба хонаш рафтӣ? Не файрод кард, ман хиёл кардам ки ягон гап шуда хонашон рафтам. Ҳада дар айдурут қилф кардаг нам дугона. Баъд ту чӣ кор кардӣ? Ҳеҷ кор накардам. Ҳамин дар айдурут қилф карда гуфт ки кучка дар хона ягон кас нест. Чӣ кори мефорад бика ягон каса намегӯм гуфт. Баъд ту чӣ кор кардӣ? Ман? Ман ами дур омадаму Исусура нигоҳ кардам, надонистам чӣ кор кунам. Баъд ту чӣ кор кардӣ? Ба кунҷи хонара дидаму ҳамин пелесос буда, ҳамина гирифтам омадам. Чӣ? кучка? Соз. Созӣ? Мешавад. Баште. Машқ кардесам, намебинӣ ҳамин зали паҳлавон ки омадим, машқ мешавад. Ай кучка. Ҳа. Мара машқ кардани. Чӣ? Мара машқ кардани. Машқ кардани? Ба ҳамин автоандом. Ҳа, чиш не ту ай? Охи одам зал ки омад як спортивный мепӯшад. Несем одам ягон хеле. Ин чи ай? Гантел. Гантел. Ҳа, машқ мекунӣ, а? Ҳо. Ҳозир. Ма, инера ба қаб. Инера ба қаб. Барои духтаро ай ҳама машқи зуд ана мияй. Бидав. Зада руфтан бигӣ, ёд мегирӣ машқа. Трамп качок мешавад. Бидав. Лабад хаш чӣ кардам наку? Ҳай мошин чизе овоз бировардестай. Хоб. Ҳамера биги бибин чия даду, чӣ гапай? А мошина. Тамом, шумо рафтам гем, ман шуморо занг мезанам. Номери телефон намонед. Тамом, ман занг мезанам. Ин ай куҷо шуд Када мекардам? наметонӣ? А? Када наметонӣ? Ай куҷо шуд мекардам ира? Ҳа, ман ира метонистам, просто ай дига хе буда, ин мошинтон нав омадаги, а? Бахшид, мо шуморо занг мезанем. Ай хайр, бо путат накунӣ, абӣ кадаша накунӣ. Не, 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 100%, 100%. Устод. Чикор кардести? Чи ҳама духтарак ҳамин мошина овард, гуфт ки мотораш овоз дора, ҳаво. Ина чикор мекунӣ? Ин кати мезанам, овозш гум мешавад. Э, ин мошин мошини медонӣ куҷоа? Не. Баъд чӣ майда гирифтӣ? Ин туда советския? Не. Ин мошин мошини японския, японский. А, ти таштангако, а? О, бале. Ира мон ҷошда. Ина, ина. Ина қад соз мекунанд ира. О, адими коша, шогирд. Ин кати дандон меку ё ки бол туй мекунӣ?